ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, балечкои канали Сауду ТВ, мардуми дурай ватан, мардуми хонахар, заминхар, квартирахарои азиз. имрӯз 9 июли соли 2025 навори хонаҳои фурӯшӣ аз ҳар як гӯшаву канори Туркистон аз либоҷу хона навор кардем дӯстон. То охир тамошо кунед, шояд ягон хонаи арзон аз видеои имрӯза бигирем бачаи азиз. барои реклама рақамҳоро мегузорам. хона, замин, мошин, квартира, техника, аппарат, чӣ молу маҳсулоти фурӯш бошад, дар WhatsApp муроҷиат кунед. реклама карда фурӯшта мегузорем. имрӯза навор 10 дона хона, 2 то эълон, 1 то рекламаи дигар аст ки пешкаштон мекунем. то охир тамошо кунед. дар таги комментария нависед аз куҷо то чанд сума хона дар кор, чанд квадрат, чанд сотих замин хона дар корай нависта монед. аз рӯи комментҳои шумо худохоҳад навори баднаро пешкаш мекунем. лайкотон намонед, дар канал подписия кунед. навора мо шурӯъ мекунем бачаи азиз. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз. аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. дӯстон нигоҳ кунед. я апа мега ки ма дар Россияям. ассалому алайкум. барои писарчаи 1 сола ниянка дар кораи моҳошта метонам 2000 сомон битам аз гирду атрофи шаҳр ниянка дар корай, не ки срочно дар кор монай. кӯдака бояд нигоҳубин гинанд. 1 сола кӯдак, кӯдаки писарак 2000 сомонӣ дӯстон як моҳа платит мекуна. шумо фақат кӯдака нигоҳ мекунед. апашкое ки мисол кор бортон пака систаи бекорен ку ҳамин кӯдака ка бигиренда как фарзандтон нигоҳ кунед, моҳона 2000 бигирен. ин шахсият мега ки салом, ба як акара хона ба иҷора дар корай. хонаи заминӣ сехонага боша мешавад. 1 моҳа ё ки 1.5 моҳа дар кор монай. пулаш тайёр, то 4000 сомонӣ пардохт карда метонем мега. хона дар Душанбе боша, тарафҳои Сино боша, боз хубтаракай. WhatsApp монда муроҷиат бикунед. одамое ки хонаҳотона аренда додани ният дорен, ҳамин шахсият то 4000 сомонира метавона бигира. 1.5 моҳ аренда мегиранд. дӯстон, кадомитон хоҳиши арендатӣ дорем, марамат занг занед. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ қабул кардем ки дар ноҳияи Вахш, Киров 1, Киров 4. сехонага масоҳати 5 сотих замин. аз дарвоза ба ҳавлӣ дохил мешем. бачакои азиз, подписчикои муҳтарам, акҳо, апҳо, наворое ки Сауду ТВ мегзора, хоҳиш мекунам ки наворора бо диққат хушрӯ гӯш кунед. видеора тамошо кунед, баъдан маъқул боша рақамоша мегзорам, занг бизанед. чунки мо навор мекунем ба хотири савдо кардани хонаҳо. ягон ҷои шӯхӣ надорам. 2 та рақам мегзорам дасти WhatsApp соҳибмулка номерошай. кухни, баня, аловхона дора. дар даромади хона фундаменти магазин рехтагиай. обсвет дора. хонаҳо 5 ба 3 ай. дар назди хона мактаб, масҷид, дорухона ҳастай. пушти хона роҳи калон. ҳуҷҷат дора. ремонто чӣ хел мебинед ҳамин ҳолат. ҳуҷҷатош боша 100% ай. хона бо чизи чорааш савдо карда мешавад. ремонто дараҷаи олӣ. шахсиятое ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен, ин марамат 430 000 сомонӣ. як бор дига мегум. ноҳияи Вахш, Киров 4, 430 000, сехона 5 сотих замин. дасти WhatsApp соҳибмул мондагӣ. кухни, баня, аловхона дора. барои магазин битон рехтагӣ тайёр, ба чизи чорааш савдо мешавад. хона дар ҳолати беҳтарин, зиндагии шоҳона бо 430 000 сомон оғоз меёбад дӯстон.
успет кинен аз номи сомонаи Сауду ТВ муроҷиат кинен, худо хоҳад бо арзонтон мекунам. чӣ тавре ки видеоро дидестен, хонаҳо кадом ҳолат қарор дорам. ремонтҳои дараҷаи олӣ 430 та савдои соз боз карда мешава. фақат аз номи канали мо занг бизанен. кадом хонаеро ки навор мекунем дӯстон дар интернет мебинен дар канали Сауду ТВ, ё ки вақте ки мо суҳбат мекунем овозои мо қати хонаро диден, фақат аз номи канали мо гап занен, иншоалло арзонтон мекунам. ҳастаед нафарое ки аму наворои моро мегиранда дар сайтҳои худаш мегузоранд. ҳами овози мо ки боша, худо хоҳад аз номи мо гап занен, любои хонаро арзонтон мекунам. бачаҳо лайкотон намонен, дар канал подписатсия кунен, нашоти хона боша акада занг занен, ватсап дасти мегузорам. бачаҳо азиз, дӯстони азиз, квартираи фурӯширо тамошо мекунем. саршавии роҳи калон, хушрӯ гӯш кунен, навора биненда, баъдан як мақсада биена маъқул ки боша бигиренш. аз мо фақат рекламагузорӣ карданай. аввалаш худованд, баъд мо сабаби савдошавии хонаҳо мешавем. дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, иҷа террасаи калон. мерем тарафи хона. дӯстон, хона кадом ҳолат, чӣ хел, дар куҷо, чанд сум, чанд хона, чанд квадрат, ҳамаша мегемтон. баъдан як хулоса биен занг бизанен. сехонагаҳаи масоҳати 113 метри квадратӣ, 113 квадрат метр, 1 метри квадратӣ $700 дуруст мегира. мега хона дар ҳолати коробка, ин ҳами ҳолат савдо мешава. обши нарх $79000, 113 квадрат. ҳай мактабаш 50 метр аз хона дур. беморхона ва аптека боша аз хона 200 метр дур. ҷош ҷои ободай, сентрай, беҳтарин ҷо, беҳтарин места. яъне ки мегирен ягон 100,000 фикр мекунем расход кунем, агар баъд мешавад дараҷаи олиш. душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, дар сеюм баз қарор дорад. ҳолати коробка. бештари маълумот тариқи рақамҳои ватсап ахираш 0334 аз номи канали Сауду ТВ. дӯстон, метонен занг бизанен. ин ҳами ҳолат фурӯши срочна хонаи квартираи фурӯшӣ. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Кулуб, маҳаллаи Заринкӯҳ 2, пушти дарвозаи шаҳри Кулуб, назди мактаби рақами 46. тамошо кунед. 2 времянка, 1 калидор, 6 сотих замин, 35,000 сомон нарх. хона иборат аз 2 времянка, ҳар кадомаш 5 ба 3 хонаҳо ва 1 калидори 3 ба 2. заминаш бошад 6 сотиха ташкил метиҳад. свет ҳастай, об ба наздикӣ пайваст мешавад. ҳуҷҷат дора. нарх 35,000 сомон. боз муомилаи созам карда мешавад. аз номи канали Сауду ТВ. дӯстон, занг бизанед. маҳаллаи Заринкӯҳ, шаҳри Кулуб, фурӯшӣ 2 времянка бо масоҳати 6 сотих замин. ин ҳами ҳолат 35 та савдо мешавад. ҳозирашта гирду атроф ҳама гандумкорӣ кардагиай. иншоалло ҳамара ҳуй мекунанд. занг за бигиред. салому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб. фурӯши дарвозаҳо дар ноҳияи Восеъ. дӯстони азиз, дарвозаҳои босифати дарвозаҳои акаи Зиёратшоҳ дар Восеъ. дӯстон, якчанд маркаи дарвозаҳо металлошон 08 то 18 ҳастад. дӯстони азиз, даставкаам карда метавонанд. ноҳияҳои дурдаст платди мешава. дохили район Восеъ, Кулуб, Фархор, Ҳамадонӣ, Данғара, Қурбоншаҳид, ин территория дӯстони азиз то ноҳияи Муъминобода мере, на даставкаи бесплатни мераванд. дӯстони азиз, хоб вақте ки шумо закасам карден, аз дар байни 8-10 рӯз закасотонро тайёр карда ба ҷои лозиматон бурда мерасонад. бародар азиз, нарх навои дарвозаҳо аз 3,500 сомон то 10-15,000 сомонӣ дарвозаҳо доранд. дарвозаҳои босифат. марамад аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. худо хоҳад шумода скидка мекунад, кортона босифати баланд буд мекунад. бачаҳо, марамад рақамоша мегзорам дар рӯи экран, муроҷиат бикунен аз номи канали мо. фақат бо арзонтон мекунад. худо хоҳад
اینا маркаи дарвоза аз ҷумла ҳалонҷикҳо тайёр мекунанд. барои болои дарвозаотона номи чи ака казерок тайёр мекунанд. хулас чӣ хизмати боша оиди ҳамин дарвозаҳо акаи зиёратшо дар хизмати шумо дӯстон. маромад рақамоша мегзорам. хоб нашод масъалаи саволу ҷавоби иловагӣ оиди дарвозаҳо, нашод масъалаи дастафка, хоб размерош оиди ҳамаш дар ватсапшон муроҷиа кунед. ака шумода мақсад маълумоти бештарша мега дӯстон азиз. успед кунед дарвозаҳоро заказ кунед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри душанбе ҷамоати чорбоғ деҳаи гули ҳавоӣ мега. се комната масоҳати 6 сотиқ замин. нигоҳ кунен ҷамоати чорбоғ шаҳри душанбе деҳаи гули ҳавоӣ будааст. се ҳуҷрага масоҳати 6 сотиқ замин. ремонто дараҷаи олӣ. беҳтарин ремонто кардагӣ. 500 000 сомон нарх. аз пост мега 8 километр дур. ҷойгир шудагай ҷойи хубай ҳамаи чизҳои заруриро дар наздикии хона мақсад ҳастай. мактаб, масҷиду мағоза, садик ҳамаш дар наздикии хона. бе ҳар ҷо ҷойи хубай бо баъзе чизҳои зарурӣ фурӯхта мешавад. нарх 500 000 сомон. ҳуҷҷатҳо ҳастай. ремонто беҳтарин. беҳуда занг назанед. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи фархор деҳаи кӯйбеш. масоҳати 6 сотиқа 5 ҳуҷрага 295 000 сомон. об дар ҳавлӣ. ҷое ки об дора, свет дора. уҷа ободае, автоматик худаш обод мешавад. наобна ҳам бошад дӯстони гиромӣ, чунки мо дар системаи хонаҳо ки ҳастем ҳаму территорияҳое ки нав тақсим мешава ва об светаш мегзаронанд, ҳаму 1 солда уҷа беҳадди бад обод мешава, чунки бисёр мардум ки рафт ҳама тарафа соз мешава. интернетшам ҳамаш шул аст. оиди хона 295 000 алиши ба хонаи душанбе будагӣ алиш мешава. хонара соли 2021 сохтагӣ. то ин ҷониб зиндагӣ дорем. ҳуҷҷатҳо ҳама 100%. ҷош ҷои ободай, беҳтарин ҷо, тамоми намуди шароитҳо ҳастай. 6 сотиқаву 5 ҳуҷрага 295 000 сомонӣ. об свет. маромад дӯстон беҳтарин нарх кардан сумшон дар кор мефурӯшад. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи муъминобод. бачакҳое ки аз муъминобод хона хоҳиш кардем ҳамин хеле ё не? ман мондамаш. бинен ака ранги сиркай нигоҳ кунен. хоб як шӯхӣ буд. се хона масоҳати 8 сотиқ замин 180 000 сомон нарх. ватсапшон дасти рақамошона мегзорам. аз номи канали ма метонен занг бизанем бачаҳо азиз. свет дора, муомила дора. кӯчаи алираҳим, ноҳияи муъминобод. кӯчаи алираҳим будааст. алираҳим 2 болои гузаргоҳ. аз район 2 километр дур. мактаб 1 километр дурай. ҳозирашта об надора мегӯяд, неки об надора. ҳуҷҷатҳо ҳама 100%. ҳай ду тараф маҳкам 11 метр оғил дора. ҳезумхона, ганҷурхона, нонхона ҳамино ҳастай. хоб бештари маълумот занг занед. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки бо дараҷаи олӣ ремонт кардагӣ. ремонт роста гуфтиам мардак бомба люкс. як ҳуҷрага квартира 5 этаж 38 квадрат метр. сеюм микрорайони шаҳри хуҷани бостонӣ. 240 000 сомон нархи квартира. 38 квадрат 240 та. ремонтои беҳтарин кардагӣ. ватсапшона мегзорем занг мезанен. хона бо чизу чорааш. тамоми чизу чорааш савдо мешава. сари роҳ магазин, маршрутка, пеши доманда қарор доранда мега. 240 000 савдои хуб доранда. хоб сеюм микрорайони шаҳри хуҷанд. кам кам дар наворо шӯхӣ мекунем бачаҳо, хафа нашино. 38 квадрата бачаҳои азиз, мардуми ютуб подписчикои муҳтарам, 240 та нархи созай. территория хуҷандам беҳад обод бачаҳо. то ҷое ки мо дар адресоми мақсад
гапомия беҳа обудай. Ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар повороти Ленинград, шаҳри Душанбе. Дукомната квартира 6 этаж 50 метри квадратӣ. Гардиши Ленинград, шаҳри Душанбе. 200,000 сомонияй. Дар 200,000 сомон савдо мешавад. кадуме ки хоҳиши харидорӣ кардан дорен, метонен занг бизанен. хона дар повороти Ленинград тааллуқ дорад. дом дар ҳолати навсохт котлованда қарор дорад. хуб, дар шашум ошёна қарор дорад. 50 метри квадратӣ, духонага. 200,000 сум. инаи дӯстон иш проект шай, яъне ки ҳоли дар ҳолати котлован рафтисай, этажо нав хесесан. ба ҳам хотир бо проектош, яъне ки суратҳои ҳамн проектош хати мо рекламагузорӣ кардем. ҳамин хеле ҳолат мешавад иншоалло. баъде ки бо дом поники тайёр шид, ҳамин ҳолат мешавад азиз. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дукомната квартира 2 этаж 45 метри квадратӣ назди парки айнӣ, ноҳияи Варзоб. 180,000 сомон нарх. духонага 2 этаж обсвет дорад. доимияй дар назди парки айнӣ, кулписта. срочна пул лозим шудагай ҳуҷҷатҳо техпаспорт дорад. ягон мошини арзон қабул мекунем. мондагиша суммон битан, ки мода сум дар корай. мошини 30,000 боша, агар боқӣ монда сум битан. ҳами домда қарор дорад. ремонтошам беҳтарин ремонто. ҳолати беҳтарин 180,000 сомонӣ. успед ка занг зарам бигирем бача азиз. масъалаи лайкҳо қати бигирем. агар лайкҳо сустай, чанд қари метонен лайк монен, дар канал подписатсия кунен, хонаҳотона видео када рӯй кунен, чем суратҳои холи видеонаво бо беҳтаринай. адресҳоша пирра када нависен, баъд мо рекламаи фасонаш мекунем бача азиз. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки 140,000 сомонӣ. бо суратҳое, ки дар проект аст. ҳамин хел суратҳо хати мо рекламагузорӣ кардем. дукомната квартира 9 этаж 44 метри квадратӣ дар стансияи шаҳри Ваҳдат. 140,000 сомон. занг занен, маълумоти бештарша бигирен. якхонагара духонага, яъне ки переделка кардагӣ. станса бари стадиони нав навастройка дар ҳолати сохтмон қарор дорад. ҳоло корҳои сохтмон дар 4 ошёна расидагӣ. муҳлати сохтмон соли 2026. доми 10 этажа 3 толиф дорад. срочна 140,000 ҳозираша нархаш. муомилаи соз дорад. дар ҳолати, яъне ки котлован нав хестагӣ дар 4 этаж. дӯстон, навор тамом шид. фикротона нависенен. хонаҳо арзон, қимат чӣ хелай. дар канал подписатсия кунед. хонаҳотона видеоша рӯй кунед. реклама када фурӯшта мегзарам бача.